ҳайъатҳои аввалияи ҳарду даста таваҷҷӯҳ кунем. интизор меравад Амирҷон Баротов қарор дорад, рақами 63, футболбозоне ки дар Қараев, рақами 30 Шӯҳратҷон Шоҳназаров, рақами 22 Девид Артём Сердюк ва рақами 9 Боҳирҷон Сангинбоев. Сармураббии даста Рустам. ҳайати дастаи вахш дар хати дарвоза Адам Ковач, марказ Абдулло Давлатов интизорем ва як Эҳсон Богоев ва Алишер Баротов. инҷо партофти номотии ду дарвозабон ҳангоми баромадан аз мавқеъ ӯ худро хуб эҳсос мекунад, аз ҷои худ бархост ва ҳисоб шуда мешавад. дар дақиқаи нуҳуми рақобат ба даври мо шумо мебинем Сиёвуш Асроров ба задани гол даст меёбад. аз вазъияти стандартӣ ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ба назар расид ва тавре мо шумо мебинем. як бори дигар бояд бубинем. ана ҳаминҷо озодона имконият пайдо мешавад барои Сиёвуш Асроров ва баъдан тавре мо мебинем зарбаи ӯ ки ба канор мерафт. дарвозабон ҳам аз истиқлол дар бозии марказӣ давр шикаст хӯрда буданд. фурсат ҳаст, зарбаи хатарнок ва ирсоли тӯбро мебинем. вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд ва дарвозабон кӯмак мекунад. албатта фаъол буданд дар канори рост. наск ирсоли тӯбро анҷом медиҳад ва бубинед дар ин ҳолат вазъияти стандартии навбатӣ. ирсоли тӯб хело баланд, вале боз ҳам дар қабати дуюм футболбозони нашуд. акнун чӣ зарбаро мебинем, аммо на он қадар ба дарвозаи ҳарифон гол назадааст. албатта ин танҳо бозии дуюм аст. инҷо аксу ҳуҷуми футболбозони дастаи вахшро мебинем. вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд ва фурсате ки инҷо боиси голи дуюм мешавад. ҳисоб 0-2 дӯстони гиромӣ ва Димитро Билонг тавре мо шумо мебинем Димитро Билонгро бигирад. ана ҳаминҷо нуқтаи муҳим буд. ҳамроҳ Қулов тӯбро нигоҳ дошт, баъдан пас ба канори рост ва тавре мо шумо мебинем. боз як партофти дигар. хуб пайдар ҳам ирсолҳои тӯб ба дохили ҷаримагоҳ аст ва дарвозабон зарбаи ӯро мебинем ва гол дӯстони гиромӣ. тавре инҷо ба назар мерасад зарбаи мустақими Даврон Эргашев боис бар он шуда истодааст ки ҳисоб зарбаро аз паҳлӯгарони дастаи Хуҷанд инҷо ба миён меояд. вазъияти хатарнок аст ва дар ин ҳолат дарвозабон стандартӣ ирсоли тӯбро мебинем ва дар роҳандозии аксари ҳамлаҳо саҳм мегузорад дар даъват шудан ба тими миллӣ. инҷо вазъияти хатарноки навбатӣ ва ин ҳолатро боз ҳам дастаи дигар гузашта истодааст ва дар ин ҳолат тавраш гузашт. Фатҳулло Фатҳуллоев пас ба канори рост Димитро Биланок ва зарбаи ӯ бисёр хатарнок, аммо дастаи Хуҷанд метавонад ба миён ояд ва довар чӣ ишора мекунад? на чизе нест мегӯяд Абдулло Давлатов. хуб тавре мо мебинем бозигари дастаи вахш дар ҳолати қаблӣ ҳолат рух дод. корти сурх нишон дода мешавад ба Артём Сердюк барои эътироз баён кардан ва ё барои қоидавайронкунӣ. ин чиз ҳоло ба фикрам каме нофаҳмо боқӣ монд. хуб мебинем ҳолатро. ӯ албатта вақте афтид каме пои ҳарифро зер кард. футболбози Хуҷанд як бори дигар метавонед бубинед. ана ҳаминҷо эътироз баён мекунад дар поёни рақобати имрӯза. ирсоли тӯб, вазъияти хатарнок ва зарбаи задаи Давронҷон Эргашев натиҷа надод. бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ рақобати